Салому алейкум, бародарон, хуш омадед ба канали мо. Мо дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумоем. Авиакасса, авиакассаи мо метавонед онлайн ҳастай, онлайн билет харед. Метавонед беташвиш аз мо билет харед, натарсида. Чихе ки маро мешиносед, медонед. Ана ами авиакасса, авиакассаи ман ҳастай. Ман Париз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург дар хизмати шумо аз шаҳри Екатеринбург. Не ки ба тамоми шаҳрҳо мо, ба тамоми шаҳрҳо мо билет фурӯхта метавонем воситаи онлайн. Барои ҳамин, бародаро, беташвиш метавонед номерҳои мода занг занед, пурсед, нависед ва билет харед. Мо дар хизмати шумо ҳастем, бародарони азиз. Марҳамат, саволотон бошад, савол битиҳед. Алейкум вассалом. Соз, раҳмат, шукронаи Худо. Худтон созен, тенҷен, бародаро? Чӣ ҳол дорем? Хуш омадем. Худо нигаҳбонтон боша. Барои билет, агар кадомеда билет дар кор боша, марҳамат, билет дорем. Ана билет чанд сум, акаҷон? Кай омадем хонаи Худо? Рӯзи 18-ум омадем. Ана, бародарҷон, билет чанд сума, айкуҷо ба куҷоро дар кора? Шумо гап занед, айкуҷо ба куҷоро дар кора, ман шуморо нарх навоша гап занам. Шумо фақат мепурсед, билет чанд сума? Ман намедонам, билет чанд сума. Вақте ки шумо бигӯед, аз кадом шаҳр ба кадом шаҳр ва кадом рӯз, тарихи рӯз, кадом моҳ, ман ба шумо ба пуррагӣ ҷавоб дода метавонам. Нем хел, бародаро. Тарихи рӯзша гап занед, ҳамаша гап занед, иншоалло ки мо дар хизмати шумо ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки нархи навои билета ба шумо бифурӯшем. Бигем, бифурӯшем билетҳои беҳтарин, билетҳои хуб. Питер Пит Пит Петербург, Душанбе, 1-ми апрел. Петербург, Душанбе, 1-ми апрел. 1-ми март мегуфтӣ, хотя бы боварат мекардам. Санкт Петербург, Душанбе, 1 март, феврал, март, апрел. 1-ми апрел ҳеҷ кира бовар накунам. Саломат бош, ҳозир мегумтон, бародарҷон. 1-ми апрел, ана 1-ми апрел билет нест, бародарҷон. Билет нест. Ассалому алайкум, ва алайкум ассалом. 2-ми апрел аби намешавам? Не, аз Санкт Петербург билет нест, бародарҷон. Прямой рейс билет надорем. Билет нест, бародар. Москва чанда билет 25-ум? Москва, Душанбе, Москва, Душанбе, ҳозир мебинам. Москва, Душанбе, кадом рӯз гуфтед? 25-уми март. 25-уми март. Салом алейкум. Ва алейкум вассалом. Билет авиакасса Победа фурӯхта метавонем? Внутри Россия? Бале, метавонем. Ана касе ки вай пурсид, куҷо буд, ҳозир мегӯям. Москва, Душанбе нархаш 13 037 рубля. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Победа фурӯхта метавонем. Ассалому алейкум, Екатеринбург, Душанбе чанда? 14 000, 14 000 чанд сум. Можно по-русски? Конечно, можно. Ана, вы говорите, я отвечаю, вы спрашиваете, я отвечаю. Екатеринбург, Душанбе, кадом рӯз дар корта? Раҳмат калон, ака, саломат бош. Салому алейкум, ҳоҷӣ, билет кӯдак майда чанд, 4 сола? Екатеринбург, Душанбе 50% мешавад. Агар 14 000 бошад, 7000 мешавад, 7-8 ҳазор мешавад. Ана Екатеринбург, Новосибирск, бинет число якум. Ҳозир, бародарҷон, мебинам. Екатеринбург, Душанбе 14 000 ай. 2 моҳи ами чия, январ, феврал, 14 000 нишон додистааст. Ана ин бародарра бинем. Екатеринбург, Новосибирск. Рӯзи якум. Якуми чӣ нест, бародарон? 1-уми феврал. Бисмиллоҳир. Боз мебинам, бародарҷон. Салом, ҳоҷӣ, билет Москва Душанбе число ба 24-ум куҷоа? Москва 13 000 ай. Внутри Новосибирск оз мегумтон чанд пулай, бародарҷон. 8020 май, 8500 мешавад, да? Ака, 25-ум дар чанд сум? Москва Душанбе 13 000 ай. Латиф ҷонсозӣ, ки ту? Маем ҷонсозӣ, ки ту? Латиф Назаров. Кӯдак 9-сола чанд фоиз аст? 9-сола ба фикрам калона дохил мешавад. Ана 9-сола аллакай қариб ки калона дохил мешавад. 70% ай. 70% ай. Салом, ака. Алейкум, созӣ, акаҷон? Соз, шукронаи Худо. Соз, раҳмат, бародарҷон. Соз, раҳмат, шукронаи Худо, инами кор дар шиштем. Шумо худтон созен, тенҷен, чӣ ҳол дорем? Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум вассалом, Ҷалолиддин. Алейкум вассалом. Ҷалолиддин, хита не ки муаррифӣ накарде, шинос накарде, ки хаҷ Екатеринбург чанд сумай, ҳоҷӣ? Екатеринбург ҳаҷ нархи билет ё ки рафтан туда обратно қати гостиница пастница, қати хирду хӯрокаш? Ана ҳоҷӣ бобо, сӯзи нағзи, мо ҳамаи Екатеринбург даем, мегем зиёрат кунем. Марҳамат, биё, Латиф, марҳамат, биё. Мо таги мост, Таганскира таги мост даем. Қати хурду хӯрок, шакаҷон, дар прямой эфир имо гап мезанем, ҳоҷиҷон. Насиб, Ҷалолиддин, насиб, ҳози не, ҳози зайнитон. Қати хурду хӯрок 71 000 ба паспорти Русия, 81 000 ба паспорти тоҷикӣ. Дар бораи ҳаҷ иншоалло бегаҳиё гап мезанем. Бегаҳиё эфир дадарем, иншоалло гап мезанем. Перволайсуда иншоалло миём, ҳоҷи, худо хоҳад. Майли, гап нест, бародарҷон, биен, мо интизорем. Салому алейкум. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Сози, бародар? Назар, шукронаи Худо. Вай, симкарта кор кунад, Чӣ симкарта гирифтед? Дирӯз Билайн. Билайн? Кан тиам карточка та тия бор проект кан. Дирӯз Пулш гузаронди сатсам. О, хела пашки пул гурзон гашта. Сурат гирифт. Чикори кар? Мара, нишон. Боз мебинам. Ака, проверка кардам, метавонам. Симкартаи бардора проверка кунам, баъд боз суҳбат мекунам қати шумо, бародарам. Кам одам як бор гамона конкрет меша. Соати 4 гуфтни, соати 4 теха одина фрем метаем. Он рафта ба хуники пеш чон. Соати трамвай дим мугум мера дузе. Кас симкарта додаст на? Аҳа. Симкарта қати телефон ти? СМС омад, ки пултон гузаштааст? Мали, мали, давай. Пултона ки гузаронд, ака? Ам духтарак. Худаш гузаронд? СМС омад, ки пул омад? Не, не. Як бор бинен, кане. Ну, вообще СМС омад, хай СМС омад, ки антеннаш нест гуфта. Симкарта. Симкартаро як бор бирорен чин, ака. А симак додам. Барои ки баъзе телефонҳо қабул намекунанд, мақсад нишон наметиҳанд. Мо дар телефони ҳами простой мезанем, нишонтон метиҳем ози, бародарҷон. Симкартатон кор кардест, 13 рубл абонентский плата дора, безлимитный интернет подключать шудагай. Ҳамаш подключать. Ҳамаш тайёра. Ягон чи лишний надорада. Дополнительный. Антеннаш ҳавине ки. Боз гуфтин, антенна нест ку? Не, антен крест буромадиги. Не ки антенна ин тарафаш ҳай, фаҳмиде? Агар оз як ҷо занг занам, мегӯяд. Чӣ мегӯяд? Маблағ кифоя нест мегӯяд, не, маблағам нишон намедиҳад. Аз бародарҷон, мебинам, иншоалло, ки гап мезанам, чӣ дард дора. 600 минут дорем. Показать. Ҳозир симкартаро проверка кунам, ба мегум, то як дақиқа сабр кунем. Ҳеч не, бародаро, кам-сам. Инҷа мешавад, ягон чиз савдо надорем. Не, симкарта гирифта кор накардаста, проверка кунем. Бародаро, ина пулш гузарондем, он пулш нагузашта, ба фикрам. Я бор пулш. Это чай. Билал. Телефон қадина пулш гузарондем, нагузашта. Куда дромаш? Не, дарис маяд. Иногда эфира мекушем, да? Дар байни сол гап чак. Ана. Кадом ки хай эфир брома, бо метавона ки боз бидроя. Ке пари сози хуби, шукронаи худо. Кӣ буди, бародар? Ака, пари сози хуби, салом, бародар, ҳама каса хуби. Ака, Краснодар. Симкарта дига дар кор нест. Чӣ хеле ки гуфтем, бародаро, билет касе дар кора, марҳамат, занг зана, пурса. Мо дар хизматем, иншоалло, ки кӯшиш мекунем, ки беҳтарин ҷавобҳоро барои шумо пайдо намоем. Давом медиҳем, 51. Ҳоҷи, билет Краснодар Душанбе чанда? Ҳоз мебинам. Краснодар аз прямой рейс нестай, пешакӣ мегумад, прямой рейс нестай. Кадом числаш дар кора? Краснодар. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Краснодар Душанбе кадом числа дар кора? Нависен, числашам нависен. Алейкум ассалом. Гап даҳани тарихи рӯзша нависен, донем, ки кая мақсад. 15 феврал, ҳозир мебинам, бираҷон. 15 феврал, ҳозир ман шумо да мегӯм. Ака, дидам, чӣ хеле, ака, думда чӣ хеле бояд думби дига, бояд гов куштӣ, бародарҷон. Думша кор надорам, ҳамун калаву почаша биёри, бисёр зур мешавад. Краснодар, ҳозир мегӯм чанд сумай. 14 886 рубл, 14 886 рубл. Ҳаму чиша ҳафта кушти, ҳафта қасобое ки терем будроен, вай нав кушта, гови нав кушта, гӯшти ҳалол. Ҳаму печенша фуромӯш нака, братҷон, печена, печень не, чорти два, селезёнка, сиялавака, кабудлавака, ҳавайша фуромӯш нака, братҷон, биёр қати калаву почаш, баса. Пешакӣ раҳмат. Не, бо салом алейкум. Хуҷанд чанд пул билет, ака, дуюмда? Ҳозир мебинам Хуҷанд. Хуҷанд аз куҷо Хуҷанд, бародарҷон? Аз куҷо Хуҷанда бинам? Агар аз Краснодар боша. Аба ча куҷо шидӣ наомадӣ дига ҳамта фандм кардӣ бирафтӣ. Не, вай кадамака охир гуфт занг мезанам, гуфтим дигар телефон. 14 551 сом Хуҷанда. Пересадка қатъя. 1000 сума дошта, и хали простой надошта. 1000 сумаро ман чӣ кор мекунам? Амро гуфтам, 26 та дошта. А, 26 дона дорам? 1000 сумда? 26 та ё 24 та, худо дугум накунада, ҳами қад. Як коробка хе пура. Хе пура. Лекин хали простой пластмасси нест. Чоқинҷои гулдора ки нам як ҳодиса мужской ҳамаш. Ганда. 24 таш 1000 сум. Чанд суми ғалтаи? 50 суми? 40 суми, 50 суми, я? Чанд суми? Чука шумо гирифте? Не, ё хитраж дадам. Бозам бува чиз кардам, гуфтим я бобо чанд бор омадам пеш то. Ҳозир, я дақиқа. Худаш. Ҳамин 17 нафар обуна шаванд. Ламинати ақибат чанда чанд рубл? Барои худат Муҳаммадҷон 100 рубл. Саломат боша, акаҷон, зинда боша. Екатеринбург, Хуҷанд. Анама Екатеринбург, Хуҷанд менависи барвақтари қазоб намекашем, бародарҷон. Ҳозир мебинам Екатеринбург, Хуҷанд. Ана Екатеринбург, Хуҷанд. Кадом число бо тарих русша нанависонда? А, дуюм да гуфта будӣ? Не, охи. Екатеринбург. Дуюм да? Дуюм числа да ҳозир мебинам. Екатеринбург, Хуҷанд, дуюм числа. 11 967 сум, бародар. Доставка роӣ мекунем. Ака, канали каналам видео кунам, каналта мепартоӣ. Ака, каналам да роҳи ҳидоят. Не, ягон каса ман видеоша дар канал намепартом. Внуково Душанбе 13 000, Внуково Душанбе. Раҳмат, саломат бошед, зинда бошед, бародарҷон. Внуково Душанбе 13 000. Ана доставка ҳам 100 рубл дафтон, ҳам доставка 350 сума стекло қафо. Ма гуфтам, ака худат меои, бароям қа арзонат гуфтам. Нест шамара. Қара накун. Чего? Аққурат накунем, бо мега аққурат накун. Э, чарки ака. Ҳеч накун, чӣ кор кардани? Биёр партон та. Э, не, 1000 сум қимата. Ягон арзонтарш боша. Ой, простой нест. Бо духи савдо кунӣ да бигзарӣ. 26 та ё 24 та дорам. Ба гуфти ман 26 та дорам. Қимат аст серавно. Қимат нест. Хай, мумкин қимат набоша, не ки охи. Не, қимат нест аю. Бояд духи мехарам, фаҳмиди ака. Бояд чӣ халиам ада шумо. Он омада шумо додум ку. Он чоргинҷа. Оля вай инҷа даст. Чунда гиҷа, вай он када. Ома шумо додум ку. Вай ма ҳаҷ бурдам. Ах, кавон будам, вай кавон будам. Вай анам халияю майда шуд. Чӣ хел он бистиш када нест. Сурат намегири охи партой бинем. Не охи. Надорам. Не охи. Ку телефон, куҷо ши телефон? Телефон рафт. Куҷо? Фурӯхтум ша. Кор набуд, пор набуд, фурӯхтум ша. Вале як рӯзга бо кор кунам. Чӣ кор мекунӣ? Як рӯзга кор дорам. Ягон каса кор намебарӣ? Ягон каса кор намебарӣ, одамои бекора? Кор надорам. Редко, редко халтура мешавам, мерам. Худам бекорам бо. Агар кори пастар ё медонӣ астема кор кунам. Бародари азиз, кадоме дар билет дар кор шуда, сухан кунед. Абзанем ҳаминҷа озирашна. Я намун гаш ҳаст, охи пластмасс не? Чӣ? Авая пластмассош. Охала пластмасси Чӣ? шари. ба ҳама бор кам дор. Худам да намерасам. Ту не, аммо арзонтарак мебуд, зур мешид охе. Барои ту ози духи савдо дорӣ? Ё касе савдо дора? Худам савдо дорам. Чорум база қити. Чанд сум ям як қитича ту? Як миллиграммаш, 2 миллиграммаш? 1 миллиграммаш 200 рубл. Охи, ин тухя дидия чӣ қадар? 1 литриш 500 сума. 1 литриш 500 сум. Овардам. Шумо 1 литр да. Арабистон, ҳар худтон рафта гирифте. Ана. 1 литр нест охи. 250 миллиграмм. 250 миллиграмм. 500 сум. Якинш. Ия би. И ови холи ай, ҳа? Ови холи. Аслинишам аст ами. Ана вай маслиш, бибин чӣ қадар. Вай ғавс, ана Ма фаҳмидем, ғавс. Да шумо додум ку. Холи вай тиника. Ҳастай мегум аслинишам. Авай мувараге. Не, биёрум ба ту бихаришам. Ихали ҳаста граммаш 150 сум миллиграммаш. 150, 100 миллиграммаш чанд сум мешавад? 1500? Ё ки пон? Ва 1500 мешавад, 15,000 мешавад, чанд? Воҳ, 100 миллиграммаш 15,000 мешавад. Миллиграммаш 150, чи 10 Фаҳмидам. миллиграмм кишида 1000 сум мешавад. 10 миллиграммаш 1500 мешавад. 1500 мешавад. Значит, айма 30,000 мешавад. Во. Не, шумо арзон ай. Чӣ арзон? Хитона, нархи хитона ай. Чӣ арзонанд? Э, ин нархи хитона. 500 сум дорӣ ҳамтари, ҳамтари 500 сум дорӣ? Не. Тари намешавад дар Россия. Шумо нафаҳмиде. Шумо просто ҳеҷ Биё бизан. Шумо ҳеҷ расход пасходтона ҳисоб надоред. Не, не, фақат овардем. Шумо фақат харид намерам. Шумо рафт как ба пул мегирифтен. Айёе ки меран Арабистон мегиранд, Новосибир меянд, ай Новосибир Екатеринбург мебиё. Ин расходро ҳисоб накунед. Значит, маслениш қимати хушруб да. О. Маслини бигирем бия. Вай масли ганда. Маслини д медони чанд сум оз мегум там. Лексусай, арабиския, бовая, шоколадния, Ҳоҷи кухон. апельсин. Ҳоҷи чихел патитон суҳбат кунем. Салом алейкум, Ҷалолиддин даимо ё номрои 5 та 5 нами номро да занг бизан, иншоалло ма чақчақ мекунем баъда эфир. Ана вайка. Значит, Арабистон духи мехарен шумо ина агар биёренам хеле 1000 сум мехарен? Не. Мо, о, масли хала Мехари 1000 сум? Оз худтон чанд сум мехарен? Мо миллиграммша 200 мефурӯшем. Не, чанде мехарен? Мо миллиграммша 30 рубл мегирем. Оҳ, 30 рубл мегирен, 100 рубл мефурӯшен. Мо 1000 сум да вайша мегирем. А, 10 миллиграммш, 100 миллиграммша. Не, вайша ку, клапончикша мегирем, бо писакша мегирем, бо махсус бахча спиртной чин чи О, дора. барои кадам. Вайша мегирем. Хай иш хулу дамон 20 дирам дига мегарда. 20 сум мегарда. Қати точка абе ҳама расход 30 сум тоза. Иш асоз охе. Хай ҳами 10 20 мемонад. 10 20 мона ҳеҷ ки кор намекунад. Не, нормали. Хай бо охи мои хеле рафта рангиш мене я тагишта намебием ку. Мо бушко 20 литра да мегирем мебием. Вая мегирӣ да ҳамин байни як моҳ тамом мешавад. Завод ча мо рафтем заводша. Заводи духи Арабистон. Шумо ран дида вая? О. Моро илмо қати нишон додам. Зур. Агар 5 сол қати ҳамун завод кор мекард, қати ҳамун фирма агар кор мекард 5 сол. Доставкаш бепул мешуда? Доставкаш бепул мешуда? Доставкаш бепул мешуда. Метониста ки се бор ай шоти аввал худ рави бора расходш қати пули билетш қати худ рави гиби. Аввал 5 сол қатиш кор мекунӣ. Зур. Баъд се бор ҳақ дорӣ тамом. Се бор намери амуҷа тамошо Ҳаҷ мекунӣ аввало. Тамошо кунӣ. Нав чанд қаш? 6 моҳ шуда. Не, духиам хуб кори зур кард. Агар айма бихарем, не, нормально бихарем агар ма 20 кило, 20 кило, 20 литр, 20 литр овардан. Охи шумо медонед чӣ намешавад? Чӣ намешавад? Овиша? Шайх биёред. Биёрем, он харе, 1000 сума шумо мехарем. Агар намеша, амира биёрум, худам ҳаминҷа 3000 фурӯшум, 2000 фурӯшум. Бе шумо фурӯхта наметавонам. Ия шумо фаҳмиша намерем. Боз мебиёре, шаш тара ҷобаҷо мекунем, мега ки шайх де. Чи? Мебиёре, шаш тара ҷобаҷо мекунем, мега ки ман да шайх де. Ба? Да чӣ метияле? Ина иш мисол шайх нест, иш шайхе, иш дига дига. Авай баъд баъд клин намедам, мега ака, ман намедонам, ман хеле Ман таъриф медонам, кардам ки охе. шайх де. Ё Лексус де, ё арабский де мега. Аки қасимкарта аксессуаро авидаш биромаде. Ҳам ба ҳамиш монда буд. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Мардум дар куҷо бошанд? Қасобои Екатеринбург калава почара фаромӯш накард, қати гурдаш, чиз. Дилҷигараш. Ака, Екатеринбург то бисёрам. О, бисёрам Екатеринбург ина як. Салом алейкум. Салом алейкум, бародар. Та инҷа хубе, саломатӣ хуба? О, пуран, тоҷикам қа бисёр ҳастанд дар инҷа ки. Яташ намун қасобои Екатеринбург, дуроен дар каналаш обуна шавен, қасобои Екатеринбург тоҷикай, дар шаҳри Екатеринбург гов мекишанд. Ай, руса тоҷик бисёр дорӣ. Ай, руса тоҷик бисёр дар Таганский ряд, дар Уснош не. Ага, Екатеринбург вообще. Не, центр да кама. Не, ман мегам, қадам да хеле чикор. Бовар ки, тоҷик кама. Айфон. Хай, инам хел. Хай, короче, инам о чанд миллиграммия гуфтем? Ана, 53 чанд миллиграммия? Ина вай, ҳавай, рак инам я. Инам я диди? Инам Псакатия? Ҳа? Псакай? Ё псака ё шари. Ҳани. Добрый день, добрый, добрый. Ина ина қа кана ки, инам қа, инам қа қа. Инам че, инам Фаҳмидам. крышка. Ина. Фаҳмо, фаҳмо. Я бубин, инам крышка диди, инам қа. Фаҳмо. Вай 50 суми қимата якумаша. Панҷсум. Кам 40 суми ҳам қимата ёхте. Баъд чандта ҳами ина 200 миллиграмм чанд дона онтаре мешавад? Я 50 та мерам. Ӯ чанд миллиграммия? Вай 2 миллиграмм. 2 миллиграмм боша, саташ 200 миллиграмм мешавад. Сата. И 200-та, 200 миллиграмм. 200. 250 миллиграмм. Значит, вай шаша. Ё шаша ё 12. Хале. Короче, 50 дона мешавад. 50 дона ҳами. 50 донаш 5 суми чанд сум мешавад? 50 2,5 ҳазор. 2,5 ҳазор мешавад. Диди? 2,5 ҳазор. Те 2,5 ҳазор бибра. Ма ина ҳисоб дore шумо. О, ине, ин 150 ҳисоб кира. Ин масли нест. Ман маслиҳои дар шумо тозаша мебиёрам. Гирифтум мо авҷо. Авҷо. Амуҷа. 200 суми Русия. 200 суми ё ки чанд суми? 200. Масли беҳад. Ҳа, Ҳоз мебинам. Салом алейкум, сози брат, билет Санкт-Петербург. Ака, зарплаташа чанд сум средний Екатеринбургда? Зарплата чанд сум средний Екатеринбург? Хай, мо кор Салом мекардем. алейкум, 1 феврал билет чанд пулай? Алло. Нурулло, салом алейкум, Санкт-Петербург, Душанбе. Димда чанд сум ай? Ҳоз мебинам. Чанд пулай? Короче, мо 2 моҳ пеш кор мекардем, сезони кормо буд. Беғараз аз хӯрдан, ҷои хоб, ҳама расход, яъне 65 000 рубли. Чанд? 65 000. Мо хонаи Русия ку мусоқ чӯбӣ. Авхари шлифовать мекардем, конопатка мезадем, грунтовка мезадем. Душанбе, Санкт-Петербург, Душанбе. Краска. Короче, ами ремонт мекардем, медодимш 65 000 чорта. Хей, 65 ҳазор бутана дига виш ай Москва да қимат гуфтид. Аҳа, охири. Вай багакай да даст, яъне то мезанам, даст паст мепара мерам. Дасти ма дар онҷо чӣ кас кун? Санкт-Петербург неста, прямой рейс неста. Пересадка қати ҳастай. 16 ҳазори ровно, дута пересадка дора. Ана ба 15 феврал билет Москва Кулоб чанда? Ай, навози наздарабочико ҳазору вай гирифтеса, 201,5 ҳазор, через посредник ам қа гирифтесия. Ина бе посредник мо рафтем, 2000 гирифтем, ай рӯз худаш. 2000 чӣ гирифтем? Оле, вай, рӯзи Рӯзаш корӣ. на? Ҳо. Рӯзи корӣ Краснодар аз Хуҷанд билет коко соати 1 феврал. Ай, вай, посредник қати арзон мегирифт. Москва Кулоб 13 ҳазор ай. Краснодар Хуҷанд билет первого числа. Сейчас посмотрим. Первого числа сколько будет? Сейчас скажу. Чикар, чикара, чикар. Шумо меге ира гирем дар ҷо монум фурӯшума? Не, здравствуйте. С пересадками стоит 15 тысяч ровно. С пересадками. Багаж 23 килограмма. Не, бифурӯшем, не, просто гуфтам. Ман барои мардума тақсим кардам. Краснодар, Хуҷанд 15 тысяч стоит. Якумора тақсим. Москва, Кулоб 13 ҳазора. Дафъа ба нияти духӣ ки рафтӣ? Не, ба нияти духӣ намеравам. Я 20 литр ги биё, инҷа бизан, инам рӯи шатай ку. И сим-карто таги да иҷа мону. Бале, бале, метавонем аз мо билет харида метавонем, бале. Иҷара қати тар сеҷо. Духӣ бизанем? Духи арабский. Спасибо большое, братан. Будь здоров, Рахим Шаев. Неки тоза биё. Барои чӣ тоза биё? Ина пеш 8 мая праздник. Зинда бош. Праздник. Русо чӣ хеле да праздник. Бо шумо мара иминам духира гире ба карточкаи майда биёре. Бо ӯ калон дора, бо шишоӣ дора, бо ини хали дора, писписагам ха калон. 80 хела. Ам фирмара куҷо биёем охи? Фирмара? Адрес фирмара те бирем, ам фирма бигирем. Адреси фирма чӣ буд? Я чӣ номаш буд? Фирма бинам своя кама пурсам. Ҳама секретарак биё гав зан ба. Мегӯяша. Ака, соати Екатеринбург ай Москва фарқ мекунам? Бале, 2 соат фарқ мекунам. Москва, Домодедово, Хуҷанд, 1 феврал чанд боша? Москва, ҳозир мебинам. Москва, Домодедово, Хуҷанд. Ман саҳар як шава кор дорам. Насиб. Барои ҳамчунин рӯз бекор гуфтам, хайр дорам, гуфтам бояд. Соф кади. Ӯ тариқ 1000 сом қимат дорад. 10 тысяч. Москва, Худжанд, первого числа 10 тысяч. Багаж также 23, еще плюс с собой можно 5 килограмм. 10 983 рубля. Хай мешава. Духиёи тенш тенш, шумо духиётан оригинал, просто овуш медозед, не оригинал мешава? Мо намедозем. Хеле медозед. Инами редко, редко бага барои худам гирам ку, барои тунук шуданаш медозем. Хеле мо намедозем. Мо надорем. Меша, созай. Внуково, Душанбе, март чанд сумай? 13 ҳазор ай. Москва, Душанбе 13 ҳазор ай. Кулобам 13 ҳазор ай. Ҳазор раҳмат, зинда бош. Номерота чӣ хел биёбем? Инами номерои ма 982 69 55 982 69 55 номерои ма. Хай меша, беҳтарин, беҳтарин. Як духи бизнес кунем. Я 20 литр. Мери аввал ва ё куни бода шумо хе так просто аз намере ку меги ма духи бизнес мекунам. Ва шумо так просто духи наметия. Бале, билет савдо мекунам. Бале, бале. Салом. Аз ин шумо мере мега ма духте ма брам бизнес кун ку. Баъд шумо так просто намере. Клуб 13 ҳазор бардарҷон. Якум число. Мера я мо бепул дар таи дасти ва ё кор мекунем. Дар куҷо кор мекунем? Дар таи дасти ва ё магазин доранд. Ёд метанта. Инаҷаш ини духи ихе чанд қадр дорам дар кора чӣ хе кардам. Даоҷа ки тира раҳм метавон? Даоҷа ки тира раҳм метавон? Мера анҷа дар номи рӯи фирма мегирӣ, намегӣ ки правои рави я бозан зан ма духи омадам. Ва гав мезани қаши конкретно маслиҳат мегирӣ. Гап зан натони, забоншон надони. Ки? Ови ва ё переводчик доранд. То через посредник прямой намери. А ти хечон. Ма посредник дорам. Гав мезани ва ё да пешакӣ расход. Сад Екатеринбург ба Тоҷикистон як будай ку. Ҳо, ба Тоҷикистон яга. Барои вай фреб кардан айку, мисол чара намегӣ ки мисол худам фреб мекунашу. Меги ма бор мегирӣ, мегирӣ ва баъда мети намерӣ. Вай хеле неста. Пеш ай рафтан 300 000 вай дар рӯй мекунӣ. Чо? Вай прибора нисша меқапа. 300 000 да бор мегирӣ, мегӣ, метиша, мери, вақте ки бора мегирӣ ку, бо 300 000 дига метиша. 600 та бигирӣ бас. 600 та нагирӣ. Ака, оҷиё нав шидестанд барои сафар фаҳдӣ. Ваё ҷамъ шидани ҳоҷиё ана вай ай бародарҷон. Фарқ надорам. Ҳозир баъдаам ҷамъ шидестанд ҳо. Ҳамин рӯзу ӯ рӯзу ҳамин кадоме кай ки успеть када вай кадеста. Намере ҳаҷ рӯй кунем хай. Иншаллоҳ. Падар модар рӯй кунем. Санграм лера рӯй кунем ишкол. Ка прямой чанд сом? Да 30 000 аст. 71 81 ҳазор паспорти тоҷикӣ хати туда обратно. Ака, Кӯлоб Домодедовра мешава гирифта? Чанд рубла? Ҳо, мешава. Ҳозир мебинам. Ҳоҷиё як ябра ҷамъ намешаванд, мақсад оҳиста оҳиста ҳамаро ҷамъ кардестанд. Ҳоҷиёро. Як бори дига бинам ана Кӯлоб, Кӯлоб Домодедов. Ҳозир мебинам. Кӯляб Домодедов. Кӯлоб Домодедов кадом числа? Якумда. Ҳозир мебинем. 1 феврал чанд сумай? Чӣ чанд сумай? Ай куҷо ба куҷо чанд сумай? Ана ҳастай набошӣ ҳоҷӣ. Хаста набошӣ. Раҳмат, бародарҷон Нурмуҳаммад. Худо нигаҳбонтон бошад. Ҳо, Кӯлоб Домодедов 16 668 рублай. Ана бародарҷон Яашраф Пиров, Пиров. Як бор дурусттар мекардӣ саволта, хуб мешид, кадом рӯз аз куҷо ба куҷо. Ана салом алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом, бародар. Рафт ман майда майда не номера гирифтам. Майда. Номера гирифтӣ, баъд занг мезанем, мардума гирезем. 60. Оста оста рафт. Дар куҷо гуфти савдо мекунӣ? Чорум база тушка гирифтам. Сӯза. Меравай ки бикуб хӯй. Алейкум ассалом. Ҳа, барори кор худо. Алейкум ассалом. Терминал надорем, бародар. Надорем? Не, бурдем. Хабида кай чӣ меша намеша? Арзонтарш бошад, биёр, мегирам барои мардум. Ина мира заправка кам мардум да додам. Яки 1 миллиграмма, 2 миллиграмма бошад, 10 миллиграмма наёр дигам. 2 миллиграмма бошад, 100 та мешавад. 100 та 100 одама тақсим кунем, дута дорум дар худо. И 250 миллиграмма, ина ки 400 грамма ба фикрам. Вазнаш 400 грамма. Вазн, як 6,5 кило. Охи, амира бе шиша варда накун. Баклажка да варда накун. Хеле хуб аст. Шишада? А, шиша да фоида мемонад. Шишада чӣ мекунӣ? Шишада ҳуй ка заправка ка нашава? Не, и Намешава. О, ки мекард? Ма? И бо махсусак вай дорад. И қаг аппаратак дорад. Меқапаша, ина хел чхали аст, як қуб мекунад, фаҳмидӣ? Мегираша, пур мекунӣ, о. Шишаша чӣ кор мекунӣ? Охи шишара ҳеҷ ки намегирад. О, бо гӯш кун. Бо мемонӣ, тук мазаи маҳкам мешака. И дафъа шишара чӣ кор мекунӣ? Шишара мебарӣ, барои реклама калон неста. Инҷа пур мекунӣ, майдара дар инҷаш пур мекунӣ. Санкт-Петербург, Душанбе, 22 феврал чанд сумай? Ҳозир, бародарҷон, мебинам. Як нафара мебинам, баъд се нафара плюсш мекунем. Ана Санкт-Петербург. Душанбе. Хат мавзирав каучику. Ман бо қатам рашка маслиҳат кунам, оз ягонҷа Барои чӣ? дударма. Ҳамура газанам. Як бала макин кушиш кунам то 800 сомон мегирим мебиёрем. Чира? 21 донара? 21 дона. Кай му 20 чанд донара? 26 та. 800 сом. Ман инҷо дорам 800 сом. Э, ава ча? Домодедов Кӯлоб. Э, шумо дама чӣ кор кунем? Ҳозир бре. Ҳозир як минут. Ҳозир як минут тоқат ман накар ҷавоб диҳам. Прямой рейс 17 490 сомай. Санкт-Петербург. 17 490 сом бошад, се нафара ҳозир мебинем. Ё бизнес кестайтан. Дар болош пул мондеста. Ма бори химан бумада болош чӣ хел пул монд. Ман дар шумо Нархи оптовый те? Нархи худшаку, нархи худаш, нархи худаш дар шумо надодастам. Ки додиста, медонам. Ман ки надодастам. Се касда 52 470 меша. Мо ҳамура худша панҷоӣ не, мо 65 мегирем. Барои чӣ мо 65? Барои чӣ ки вай мо дар як та ду тана мебиё. Агар вай донаки гир, вай инҷа 100 рубла вай. Ин инҷа просто як дуро тамошо кун, просто 100 рубла донаш, ҳамон ки ман мебиёрам. Шумо заправкаш мекунед, ура яҷа саломат бош. Яҷа чанд сум ҳисоб мекунед? 2 миллиграмма рехтенаш. Мо 2 миллиграмма ба кило надорем. Ҳамун 6 миллиграмм ай. Ки мехарад дусади 6 миллиграмм 1200 сум? И чиш бепул ай? Шишачаш бепул мешавад? Ман мегӯм ки ман ҳамин духира мегирам, ман расчёт дар дури шиша мебиё, раҳпулӣ мебиё, арендапулӣ мебиё, обед мебиё ва тоза мебиё. Молодец. Барои чӣ мегӯм, 30 рубл, 40 рубл ем хес аст, ҳеч хати намегӯм. Барои кор худованд бо зиёдтар атиям, хубтар наста. Духи зура. Ман якам ҷаним як сол худам мебарам. Духи. Як сол. Дусаду чанд миллиграмма. Лекин ба нияти мардум овардаги, мардум да. Мардум да метиму. Ои тасбеҳи мара хати тоқии мау бо чӣ буд? Ман туро кайф тасбеҳ тоқи дадам? О, гуфтӣ? Правильно. Не, правильно. Мардаки? Мардаки, кай омадӣ? Ха, не, о, ну правильно. 68, 78. Хай, не, ҳоли бармегирем, ҳоли бояд чиз кунем. Мардак бури, ман оварда будам ҳамиҷа. Ой, замзам хӯрдӣ? Не, ҳоли. Во! Ахло? Аз ой замзам метавон. Шаб нест. Хай, чарича шакар гирем баре. Не, тамом шумо бохти. Оре, ду муалҷа ду. А? Чанд ха? А, 6.5 литр бошад. Оле, чанд қадам косакҳошам гирифтагӣ? Пиёлачакҳошам гирифтагӣ? 6.5 литр. Пиёхия ният кунем. Медиа мебарем, шазир наша. Ба фикрам чиам дорам. Машалло. Ина бо хӯрокшам да. Бо ба ғайра эй бо чишам дорам, э духишам. Шапинам наша. Бисмиллоҳ. Барои мардум ният кардам омадем. Ту мардами ку. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Ҷавоб надодӣ ку? Акай Кулоб, ҷавоб додум, 13 000. Брат, нагуфтӣ чанд сумай. Гуфтум ку, Дамадедов Кулоб 13 000. Хайна боя бурдгоз мебинем табай. Дона шуд, вари мемонад. Озена. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Кулёб 29-ум да, ина оз мебинем, ҷон. На, 29-ум ма нагуфтӣ ки 29-уми январа ё декабр. Аввал мегуфтӣ, бисёр зур мешид. Кулобҷон, ай ватанам. Ё ҳамун нархтун барои мардум гуфтагӣ, ният кардагӣ, хай майли мебиёр. 13 000, ҳака, 13 038 сом. Майли, биё. Ёрум ҳамин нарх гуфтагӣ. Кадом нарх? Нарх. 40 суми? 65 суми? Ҳашт. Ҳашт. Ҳашт чи? 8 рубл? 800. Шори ту. Бача, нормально. Рубле. 300 рубля микрофон. Ама шаст. О, микрофон кор мекунад. Акай сабу ба дихтай. Ман агар ягон кас ганш ку, ҳе капе кай ку, арзон ша мекардам. Не, 800 сум қимат охи. 100 сум да 10, 100 сум да 10 та 12 та гирифтам ай ман. Чорум ай ҳамун мачит репина. Кадом мачит? Не репина. Не, не. Боварам ка. Чанд та гирифтӣ? 10 там дод. 100 сум. 200. Онлайн аст, О, перевод конечно. Нормально, значит. Ҳамун ранг ҳамин немовард. Не, не, на он бруку карандашо ко. Охи вай бе, қа қа. Ох, вай зура экономичный. И хуба. Не, ӯ хуба. 1000 дон мекунем, мардум да ҳама тақсим мекунем, хурсанд мешаванд. Вай чи? Вай. Намекунӣ да. Номеро. Вай то қимате охе. Ҳайда яктаи шешум тин хурсанд мешаванд. Раҳмат, брат, саломат бош. Ака ҳоҷи сафари ҳаҷ ай чанд сола боло ҳай? Ай 18 сола боло. 1800 сум ая? Ман барои ту 800 сум даметиҳам. Ҳамира? Ҳо. Ман авай бепул мефурӯхтам. Чи? О, да, Париж. Правильно. Ман авай бепул мефурӯхтам. Чӣ тамом 1000 сум те вай бепул биёр ё бигӣ? Ина. Ина дида кам. Хадида. Охи ина дида мо вай кардем. Бачаи зурум да. Бачаи зурум да. Майли. Шуморо брат. Чанд нахт намирам гири акайки? Чорш мекунам. Ҳа? Чорш мекунам. Мегирам хона мерӯиш мекунам хоҳарчадам. Ҳол брат кор кун. Ҳа? Ҳол брат кор кун. Кор мекунам рӯзи сиди. Боз мезанам, мезанам, мезанам ба нарх ҳама Файна. ба нарх ҳама. Чӣ ка? Хеле дита не терган дар хона дорам, якта барои занакор овардам, якта барои мардакор овардам. Ана каста дар курай, худаш чаша хара биёрам. Ҳола ҳамтарӣ мекунам, бега эфир мекунам барои ҳамтарӣ. Каста дар кура чаша биёрам, ду хиш заправка кунам. Сафари ҳаҷ гаштам. Ҳоҷа ака аз сафари ҳаҷ кай гаштем? Рӯзи 18-ум омада будам. Чӣ ка? Те хеле надорӣ ки заправка кунӣ? Ина даи мемонӣ заправка мекунӣ. Чӣ хеле мемонӣ даи заправка мекунӣ? Ҳуй мекунӣ. Пол не? Пол мекунӣ. Эвай тазаккур не. Ва пол вай бегуфтугӯ рой мекунӣ. Писписак мекунӣ меравам. Охи бо писис кардан неги охи. Я тарадин 10 миллиграмма оварда. Вай? 10 миллиграмма. Представь ки 10 миллиграмма оварда. Агар як граммаш дори вай рава ку 15 граммаш берун мерава. Не, чӣ хел ҳо? Ва писпис кардан неги азаб хишкун шуда негира. На, мепарам рост неги то. Ира меберӯи мекунӣ, неки ва ёра мегирӣ сразу, як соат кора мекишӣ, як соата сразу пур кардан мегирӣ. Эй, нами шприц қатияй ку, меляи шприси ва мехарӣ. Ма ғавс ку. Якта шприц мехарӣ, ва жан жан задан мегирӣ. Шприц айма ку, шприци хича сузан шанат қадара. Як та дорам, запас доштам меовардам. Се та дорам. Ана шумои хали аст. Айма хали нест. Феврал да авиабилет аз Екатеринбург то Хуҷанд чанд рубл эконом класс? Феврал. Кадом рӯзи феврал дар кор? Рӯзша бугу, давомша ҷавоб та метим ака. 300 рубл. Екатеринбург Хуҷанд. Феврал 12 000. Ино боз як бор дига мебинам. 11 000 чанд буда? Боз раҷо мебинам, гап мезанам. Чикор кунем? Ҳеҷ. 11 967 сум. 12 000 да. 58,09. Флешка қатъян лишкадани. Флешка дорум ятанеки. Хеле истифода. Раҳмат ҳоҷи, саломат бош бародарҷон. Телефон надорӣ? Бо телефонат бихарам. Сайт агар чанд рӯз вақт кал намекардем, ки ман калонкара медодам. Калонкара додад наметавонистам, қимор ҳаром е. Ҳа? Қимор мегуфтам, конкурс ҳаром. Чихе? Барои чиш? Охи, бихарушавида ё бепул битумад хуб нест? Не, ира не. Э, вақти сайт ҳои намегӯям ку? Ҳа, кадом сайта? Он сайте ки барои мубайр. Намедонам охирам ҷавоб. Салом ҳоҷи, ва алайкум ассалом. Ҳанҷи бад буда. Дар як чанд рӯз чанд хомода. Я барбар аввал ҷуро. Ина худи бояд тофизиам бикун. Нафт макам, ҳам ҳофизам ҳастам. Дастамояд боша, гӯшон ғураб шуда. Салом алейкум, шумо куҷо даен ҳозир? Мо ҳоҷи Файзулло. Мо дар ҷои кор. Таганский ряд, таги моста. О. Не. Ҳамун 100 000 ба чӣ мерай? Ба чӣ мера? Самолёт қатӣ. Ҳам самолёт, автобус. Самолёт мебарад, баъд автобус, баъди самолёт, баъд автобус қатӣ мерай. Автобус 55 километр автобус қад мерай, Мадина да мерасад. Баъд ай Мадина бо ба Маккара бо автобус қад мерай ва автобусо бепуланд. Ай автобусо бепуланд. Бегонӣ насиб бошад, дар бораи ҳаҷ фақат бегонӣ гап мезанем. Рӯз фақат дар бораи авиакасса, кадом дар авиакасса марҳамат дар кор бошад, пурсем. Набошад, лайка монем. То худа, то худа бояд бозига биед. Инам хел бародаро, кадоме дар кор бошад, марҳамат нархи билета пурсем. Дар бораи ҳаҷ иншоалло ки бо бега худо хоҳад бародаро вай кунанд ки дар бораи ҳаҷи ҳамин панҷсола сухан кунем. Иншоалло ки дар бораи бо панҷсолаш гап мезанем, худо рӯз бошад. Ба ҳамин хотир кадоме дар кор бошад, марҳамат гап занем, бародарҷонон. Мо инами дар авиакассаи шаҳри Екатеринбург шитаем, дар хизмати шумоем. Кадоме билет мегирад, ай куҷои фарқ надорад. Ай Домодедов мегирем, ай Жуковский мегирем, ай Екатеринбург. Лирш чия? 100 000 да. Ба чӣ мера? Лир. Лирш чия, бародарҷон? Ана, ана михе бародаро. Кадоме дар кор бошад, марҳамат сухан кунен. Авиакассаи Екатеринбург дар хизмати шумо. Он хел небурам. Здравствуйте, вы платеж принимаете? Здравствуйте. Нет, мы не принимаем платеж. Ана михе бародаро. Сим-карта қатъан саркор дори яке? Сим-карта да, о, любой хел сим-карта дар кор томоша бародаро дар шаҳри Екатеринбург бин. Ами сим-карта мана би дар чӣ подключать шудагира? Че сим-карта? Билан. О, сим-карта тра мебинам бародарҷон, дар чӣ подключать шудага, ҳозир мебинамаш. Не бародаро. Сим-картатон. Фаромӯш накунед ки сим-картатон ягон дард, ягон бало дошта бошад, ягон суми зиёдтӣ бихӯрад, ҳой бигин, вай мекунам. Ана мекишам шон. Подпискашон, подписка подключать шудаги боша. Салом ака, билет Санкт-Петербург Душанбе 20 марта чанд сумай? Ҳозир 20 марта мебинем. Ҳозир як дақиқа. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург Душанбе. Душанбе 20 март гуфтед, да? Хато накунам, 20 марта, баракалло. Ҳозир бародарҷон мебинам, иншоалло ки бо ба саволтон ҷавоб мегардонем. Як дақиқа бародаро. Иншоалло бародарҷон 15 108 сум, 15 500 мешавад бародарҷон, да, 15 500 сум. Ана ҳозир мегум та 15 500 через посадка куҷои? Санкт-Петербург Москва, Москва Душанбе 6 соат разница дорад. Прямой рейсаш 17 490 сум. Санкт-Петербург Душанбе 17 490 сум. Айта сим-карта гуфти проблема дорам. Бисмиллоҳир роҳманир роҳим. Номерта мегирифтам. 8 965. Як дақиқа. Эй, бо баъд медонӣ чӣ кор карда? 965. Аввал бинум. Аҳа. 14. Аҳа. 07. Ҳозир бинум ба бугу чӣ корш кардаген. Раҳмат, ака, саломат бошем, бародарҷон, саломат бошем. Кадоми дар нархи билет дар кора, марҳамат, гап занем. Ё мо пешакӣ бугум, бо осонтар ғартем. Все для семьи. Ох, ман чизе бошам, мебинемш. Чӣ мегӯӣ? Хамелеон подключать шудага, услуга подключенная для семья, дополнительный номер, автопродлить скорость, добро пожаловать в архив 2017, есть контакт, интернет в роуминге, ҳама имо подключать там. Гап за чӣ корш кардаги, ака? Ине ма қатъи я ҷурам гирифтем, я вайфай дамаш наяку. Фаҳмидам, для всей семья. О, ҳамура қатъи ава як кардагим. Ҳаме ҳамеша инои ма бурорӣ. Мешава, Билайн, Кыша. Салон Билайн мера, мебураш. Салони Билай мера. Первые гиги. Агар ай сим-картара дар куҷо мекушам? Ҳамон би салон Билайн мера. Як Букшум безлимит шавада. Тоқа безлимит худ истифода мебарӣ, тамом, дигар кас истифода бурда наметавонам. Як худам. Як худат. Тариф талиш мекунем, тамом. Давай, полный кашиш. О, телефон қатъа 2 сум мерасад. Дар шот бояд 2 рубл дошта бошӣ. Ассалому алайкум, Ҳале. ҳоҷӣ, муборак шава, раҳмат. Моҳи дигар 24-ум ба Душанбе чанд сума билет? Ай куҷо охи? Улумасҷон Ҷураев, аз куҷо ба куҷо? Ман фаҳмидам, ки ба Душанбера 24-ум, не ки аз кадом шаҳр, аз Москва ё ки аз Екатеринбург? Баъд чо ки Ду ман сум дар шот партом. Баъд чо ки ман ҳамида шот мепартом, а? Ина ман Вай 200 аз шота сум истифода мебарам. Ана вай дама намегзаранд, давай. Не, давай мегзаранд. О, ана раҳмат. Аз Екатеринбург ҳозир, бародарҷон. Айвай ман истифода бурда наметавонам. Екатеринбург 24-ум да. Сбербанк надори шумо, парти банда шумо сушти? Акҷои парти якира? Сбербанк надорам. Сбербанк дорам, шот сум надорам. Телефон ма простой. Салом, ҳоҷӣ, 27 феврал Москва Душанбе. Ҳозир мебинам. Москва Душанбе, Екатеринбург Душанбе 14 477 сум. 20 феврал бинем Москва Душанбе. Бо ман метавонам имо, вайбер, пештарам ҳама макишам. Ҳамаша метавон. Худи паролшам медонам да. Неша. Салом, акай ҳоҷӣ, чанд сума билети Екатеринбург? 14 000, 14 477 сум. Ба Душанбера. Ана Сомон Айр. Ки буди? Москва Душанбе 13 300, 13 500 рубл мешавад. Кадом адрес? Точка билет. Таги мост Таганский ряд. Шаҳри Екатеринбурга. Салом, ҳоҷӣ, бошад, метавонем аз шумо билет харем аз Москва Душанбе? Бале, хорошо. Что это такое? Бародарони азиз, фаҳмо, саломат бошед. Корона давом медиҳам магарам. Бародару, марҳамат, чизе ки дар кор боша, пурсен, нархи билета пурсен, кадом билет хардаем боша, марҳамат. Салом алейк, акай ҳоҷи, Екатеринбург Ню Ҷерси чанд пула? Як медите, зур мешед. Мо надорем Ню Ҷерси, мо фақат направление СНГ, СНГ, Екатеринбург, ҳамиса. Ню Ҷерси надорем, бародарҷон. Ана михел. Ҳоли мо ба оҷаша нарасидаем. Мо ҳами Средняя Азия гуфти гапам дарини худшае. Ана Средняя Азия. Ай мо интернет нест, мақсад, сайти интернетӣ нест, ки ҳама ҷоро дошта бошад. Ай мо фақат ҳами направление доштан да дора, мақсад, фурӯхтан мо нафурӯхтаем вообще ягон бор. Мо ҳамин билетҳоеро мефурӯшем, ки фақат барои мардуми хумо фоида бошанд. Зинда бош, Ҳамватан ТВ. Нагӯй, ки Нью Ҷерси рафтест. Просто як хел одам дар кино Нью Ҷерсиро мақсад мешнава, мебинада Нью Ҷерси. Ман лично кино фақат медидамаш, ҳоли надидамаш дар живой, нашнидам даже дар ҷой. Барои ҳамқа. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Абдулло Давлатов, алейкум ассалом. Билет ягон каса дар кор шуда, марҳамат, пурсем, бародарон. Нархи билет. Номерот чанда, яка? Ина номером дар инҷа навистагия: 982 65 та 5, 982 65 та 5. Э, не, ака ҳоҷи, авлода ҳамаш ҳамусунда насиб боша, ба қарибӣ мерам. Ҳа, авлод ҳамунҷа боша, морам барохи, мо ҳам авлодем, фақат ки сия нестем. Зинда бош, бародарҷон, худованд роҳи сафед тияв, соқ саломат бурай бурасӣ. Вай, Нью Ҷерси баъд камкам алоқа кун ва имо на занг назанем, ба ҳамун номерот занг бизан, ки бидонем дар ҳамун ҷае. Ҳоҷи, Ла, бародар. Отопление кор кайсан? Ба фикрам, кор кардаистам аз ра. Чинҷи буд? Хина хӯрдӣ? Э, аму карточка кона ҷавобу ҷавоҷо кунам, она шумо барад функсия мезанам ва барш. Надорӣ чӣ? Ҳа? Отопление надорӣ уҷа, гарм намекунам? Дору? Баъд надорӣ ягон чи хӯрданӣ? Авқот повқот. Лейла, чӣ навардам? Заказ кунам, биёрам? Чӣ биёрам? Думби гов. Айҷо. На, уҷа дина ки оварда? Таксима. Данам уҷа мондагӣ як хома. Риё дигар барбаргире. Даҳ давом менам. Ак намешавад, ки ман худам бигирам, барам, пага як куса авқотат биёрам, дар ҳаққам дуо накунӣ? А? Як куса авқот биёр, дар ҳаққи дуо менам, то давом менам. Хай, тамом. Шарт нест, ки вая ту барӣ. Ман худам барам, меҳнат карда бипазам, биёрам. Хуб нест? Хома тура мету мебарӣ, қатъи кӯдакот мехӯрӣ, ба ман намераса. Якум ё дуюми феврал бин нархша чира бинам? Мо сичем. Сичемш чи, ака Фарид? Ака мегӯй, мо сияем. Не, шӯхӣ мекунам, бародарҷон. Аз Тоҷикистон меша, акай ҳоҷи. Насиб. Якум дуюми феврал куҷора бинам, бародарҷон? Ягон адресша бугӯ. Екатеринбурга, Душанбе, Московская. Ягон ҷура. Оха, мардакам данист. Ягон ҷура бигем, бародар, ман мехоҳам. Чие, бугари чиро дора буди бесозон? Чи? Эфир. Вай дуюм эфире. Чия наёфтӣ? Ҳа? Шумо бародаро? Нафаҳмидам. Сбербанк нет. Чо мекунӣ Сбербанка? Бародар, шуд. А, 2 сум дар шуд ту? Алло. Не. Сум Хайр. дору? Сум дорӣ? Сум дори, телефон интернет надора, чӣ хела? Имрӯз чандум? Сбербанком дорум, картаам дорум, да картаам шуд. Биё, хай, парто охи. Бай наша. Наличи пули ти, хай? А, майли биё. Биё. 100 сум ти, 50 сум партон. Не, 10 метр 2 рубл парто. 10 сум партон, 2 рубл. Намешавад тай 2 рубл. Надори ту? Вале ба фикрам, ки ҳам 10 сум 10 сум меравад, 2 рубл намешавад. 10 сум ти, 10 сум та мепартон. Бародаро, салом. Фарзӣ аз Россия рафта мешавад ва чанд қадр расход мешавад? Бародарҷон, подписаться кун, иншолло бегоҳӣ дар бораи фарзӣ гап мезанем, иншолло бо мегем нарх набошад чанд сумай. Ҳозир фақат дар бораи билетай. Хайли хиёл не, бародарҷон, авлод гуфтӣ, авахе шӯхӣ мекунанд ко авлод. Билай на, барои ҳам қа шӯхӣ кардам. Не, ҷугӣ нафтам, хафа нашай, бародарҷон, бахшиш. О, барои хӯрдан о. Номерта мегирӣ як бори дига? 965 Аҳа. 813 Аҳа. 14 Аҳа. 07. 14, 11, 12. Ман гуфтам, ки мақсад мо ҳам авлодем, хеш табортем, мақсад. Ана, боши саломат. Салом, ака, аз ТЖ то Красноярск чанд сумай 10 феврал? Бин, ҳозир мебинам, браҷон. 10 феврал, Душанбе, Краснодарс. Краснодарс или Красноярс? Красноярс. Ҳозир. Камера кор кун. Саржани дар баржани камера кор кун. Краснодар ҳаста, Красноярск набромадеста. Автоматически оз беасар обновить кун, бародар, зиёда. Ака, ки медонӣ, чӣ проблема дорад? Партост. Карта ишо гузашта. Ва ним кадом зуд инсон занг мезана ку, телефон киштагӣ мега. Рост мега? Рост мега. Вайс, гай гап зеста боша. Ту киштага переадресация кардага. Бахшиш, я бор дига бинам. Краснодар. Душанбе, а? Душанбе, ТЖ, зан Тоҷикистон, Краснодарс. Красноярск. Оҳо, ёфтам. Красноярск, 10 феврал. Ҳозир, бародарҷон. Чӣ косета? Ӯ барои мошина, ту мошина доред шумо? Ай куҷои Тоҷикистон мешавед? Мо ай Душанбе мешавем. Барои мошин, барои чӣ шай? Ака, омади? Бале, омадем аз ҳаҷ. Салом алейкум, ҳоҷи, Екатеринбургу Самарқанд ҳаст мирес? Ҳози ҳами Красноярск бинам, бародара. Красноярск пересадка қатия фақат 20 000, бигем, пересадка қатияй Новосибирск, Душанбе, Новосибир, Новосибир, Красноярск. Екатеринбург Самарқанд ҳастми? Кай Самарқанд? Екатеринбург Самарқанд рейс ҳаст, ба фикрам, леки кай дар кор, ма намедонам. Шумо дар кай дар кора? Нависед тарихи, рӯзша, моҳша, ҳамаша нависед, иншоалло ҷавобтон метавонам. Самарқанда боша. Абдухолиқ, чо ҳади? Ака, шоди тура гузарондам. Значит, тарих талиш кинам, а? О, тариф ҳалиш кард. Ва мо гуфтум ку, занг мезан, киштагӣ. Вай соз кунам. Периодизация вай телефон меша. Салом алейкум, ака. Душанбе рӯзои наздик мегуфтем, чанд сумай? Душанбе, Екатеринбург, Душанбе 14 477 сумай. Чӣ телефона ба компютер куносума? Номерта мегӯем? 965 513 14 07. Хуб, раҳмат, саломат бош, бародарҷон. Чӣ гапай, киро куштан? Салом, ака, ва алейкум ассалом. Ҳеҷ кира накуштиам. Я бародар омада, мега, симкартам проблема шуда, созшка ва соз карданиям. Ча худа шипанот як. Симкарта мегирем. Симкарташа мегирем, анли мекунем, безлимитный интернет, минус 20%. Гап за, ака. Код меёзи, смс меёд. Би код дрон дро смс чанда? Наомада. Аз мея. Дро я бор смс на мумкин омада боша. Погода ҳаста, погода ҳаста, бобои ҳоҷи, салом алейкум, ва алейкум ассалом. Ай Москва, ай Москва 13 000 ай. 13 037 рубл. Поезд мега, симкартат кор накиша. Чӣ мегӣ? 17 70. Дронаш дро, дрони ҳамун дро. 17 75. Дрони 17 75. Салом, салом, сози хуби, рафиқ, соз, раҳмат. Москва Душанбе кадом рӯз дар корай? Офистон декавозда? Не, таги моста. Чанд буда? Таги мост, Таганский ряда. 17 75 намегӯяд, соати 12 11:01. Дарунаш гуфтум, дро. Я таки ва ки ка омада хоз мен соат чанд буд? Ман базам соат чанд дадам. Для поддержки 19 93. Ина 27:01, соати 1:38. Шуд, шуд, тамом. Телефон та бикиш, гирён кард, туғри меша. Кишм гирён кунам? Ҳа. Номер? Гирён ша. Ҳоҷи, номеротон роӣ кун. Имо дорӣ? Ҳо, дорум, дар инамия. 982 65 та 5. 982 65 та 5. 04 20. Билет дар история мемонам. Саломат бош, гап нест, беҳтарин, раҳмат. Ами наворам агар дар историят монӣ, беҳтарин мешавад, Шарифҷон. Гирёнш кард. Тамом, соз. Тамом кардам, занг задам, дига соза. 100% иншолло. Э, бо ки буд. Глянь книга. И окёра назад ки ҳарчи подключать нашам. Бо каранаги. Не, оке мекунем, подключать нашам. Ғамни таба. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Салом ҳоҷӣ, сози ҳоҷӣ, ҳамин билети Санкт Петербург Душанбе медидем бо панҷум. Чӣ шуд? Иншолло, раҳмат, бародарҷон. 100% бираҷон. Инивай бировардеша, не бироварде. О, фақат дахлит кунем, тамом. Тамом. О, Санкт Петербург Душанбе. Шудам партом дар худам мегузарам. О. Нагзашт, биё соз мекунам. Бо ман мегум ку хам 200 сомон мепартом. Бебаша мегум. Чоқа мегум. Семьяш ки охи. Панҷ капе. Семья кадаги пула абонентский плата семья мекунам. Бо меган 100 сом партом, 100 сом, бо меган 16 сом, 16 сом. Безор шума партистана. Нархи я телефон рафт. Рафтам компания гуфт, соз кардам, соз накардам. Пересадка қати ҳастай Санкт Петербург Москва, Москва Душанбе 6 соат вай дора. Отличие дора, 6 соат ждать мекунӣ, соати 1 рӯз парвоз дора, нархаш 15 803 рубля. Майли, дудар, дар амони Худо бош, хабар гир бо. Тамом, рафтам. Чикор кунам? Биёрам партом, напартом? Не, қимат мегӯ, хубай. Ма пул дошта бошам. Ай, дам одамро да. Хеш шабидан мегӯям. Касе дар кора худаш биёрам. Ягон кас намебиёрад. Дина як кас оварда 10 миллиграмма. Ягон шинос. Бобои ҳоҷӣ, як бори дига номеротро скриншот кунам. Ина 982 65 5. 10 миллиграммаи пластмасси буда? О, О, ман мегум каб. Дин аввал аҳмади. Я бача. Дидӣ, мегиранд, меёранд хучон. Саломат бошӣ, ҳоҷиён, ба. Шинос ма агар набиёрад. Посадка нест? Не, бе посадка нест, бародарҷон. А? Мегӯ агар ягон шинос ма наёрад агар. Майли, хам шиноси там боша, бепул метим ша. Не, Айти нахара. Барои вайш намегӯм. Барои ҳамин оварданаш мегӯм. Салом, акай ҳоҷӣ, ва алайкум ассалом. Аз Екатеринбург то Масчора рейс самолёт ҳастай барои пагоҳ? Ҳо, ҳастай, бародарҷон. Шумо Аллоро нишон додастед. Чиро нишон додастам? Ина. Ё ма як таҳаммул мебиёрум. Ма дар як таҳам батаре те. Ха. Нормально? Прям биёрум. Аниқ. А. Ҳамун батарея. Мебиёр хидмат дема шакли мекунем. Або набиёр кани ти. Ина аюлав дема кун, ҳамон гуфтаги хитам метавон. Ана байна. А, Байна шаха Буда. фикрша мекунем. буда ха. Тез ки ҳаво хунук наша. Майла, майла. Майла, агар Саломат бош, акай ҳоҷӣ, навигариҳо беха беха. Чӣ дар куртай, бародарҷон, нишонтон? Ина номери телефони мо, ина мия, боз нишонтон медиҳам. Ҳеҷ навигарӣ нест, ин номери телефона 982 65 5, авиакасса, короче. Авиакасса мо. Ай Москва Душанбе дорем чипта? Бале, дорем, бародарҷон. Кадом рӯз, кай дар кораи шумо сухан кунем, ма бугумтон. Боз ҳамин кору бор кундакафонӣ? Бале, ан ҳамин кори кундакафонӣ. Боз ҳамин кор бор кундакафонӣ? Бале, ан ҳамин кундакафонӣ. Ягон кас дар маъқул набоша, агар наёя кундакафонӣ. Шукронаи Худо, корум борум ҳалолай, меҳнатай. Беҳудаву баҳуда ҳар ҷо нестай, бародарҷон. Шукрона мекунем, шукронаи Худо, ки ҳамин кундакафонӣ ҳастай. Набоша, куҷо мерем мо? Ягон кори безеб накардаем ко, а? Ҳоҷӣ, билети поезд намефурӯшед? Не, бародар. Чанд сумай? Ду мода, ҳоҷиҷон. Ду Ами саволта пурра навис, бародарҷон. Ай Москва Душанбе дорен д мода, ҳоҷиҷон, чанд сумай? Ҳоҷи Машрабов, илтимос, ҳами гапота ҳамаша якҷоя навис, бихонем хушрӯ. Поезд надорем Екатеринбург тенҷа, тенҷа, молодец. Гуфтам, авария шидак, нафаҳмидам. Гуфтан, авария, авария дарак надорам, бародарҷон. Ҳоҷи Машраб, Москва Душанбе дуюм число, ҳоз мебинам, братҷон. Чимай чи кор наиста боша, ана кор карда набошам. Бисмиллаҳ, иша бас кунем. Опа, 3 соат шид, бас будагист. Эфир дигаримона бас кунем. Анаи 57 секунд шид. 11 000, акаҷон, пересадка қатъияй. Прямой рейсиш 13 037 рубл, 13 037 рубл. Ана 2 феврал соати 11:35 мепарӣ, соати се, рӯзи сеюм соати 6 саҳар мерасӣ. Нақша гуфтумуд, бародарҷон. Ана давом метиҳем гапа. Саимрон, молодец, раҳмат. Гуфтан, авария шидак, дарак надорам. Салом ака, алейкум ака, Душанбе билет чанд сумай? Душанбе билет бепул ай, бародарҷон. Душанбе билет аз куҷо ба куҷо дар курай, бародарҷон? Мақсад, аз Екатеринбург Душанбе, аз Москва Душанбе, кадом таърихи, рӯзаш, ҳамаша нависем, ман ҷавобтон диҳам. Салом алейкум ака, Душанбе билет чанд сум? Душанбе кадом рӯз дар курай, ай кадом шаҳр дар курай? Саломат боша, ҳоҷи Расул, ҳоҷи Машраб, зинда бош, худо нигаҳбон боша. Аз Москва 5 февралда ҳоз мебинам. Москва 5 феврал. Москва 5 феврал ҳоз мебинам, бародарҷон. 13 ҳазори ровно, 13 ҳазора. Акай ҳоҷӣ, бисёр ғамат метим. Не, туғрия, баха, баха, зинда бош, худо нигаҳбон боша. Раҳмати калон, ака Қосимҷон, саломат бош, худо нигаҳбонтон боша. Не, ҷои ғамчӣ нест, бародарҷон. Сухан бо ту гап назанем, мо зиқ мешем. Саломат бош, акаҷон, зинда бош, брат. Не, бо ту агар гап назанӣ, маърака обод намешавад, гарм намешавад даҳанмон. Гап за, бародарҷон, ҳеҷ гап не. 10 борам пурсӣ, иншоалло, 10 бор ҷавобтон медиҳам, худо хоҳад. Ана зарядка, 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 зарядка. Телефон каме кам монда, ман рост кунам. Ана, бисмиллоҳи, ку зарядка часпид, ку заряд мегирад? Чи заряд нагирифтест? Сада. Заряд чи заряд намегирифта боша? А, шуд, заряд туғри шид, бародаро, бахшиш. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Гап занем, бародаро, гӯш кардестан, иншоалло, гапотона. Зеб ки дар вақти эфир занг мезананд, анами феълшон камтарак безеб. Эфира наметиҳам. Бародаро, чахчах мекунем. Атаришам туғри кардам, зарядам мондам. Билет дамонема, тараф билет не, тараф билет лозим нест, билети так метова. Бародаро, як дақиқа. Хел саломат бошед. Акнун гап занем, гап занем, гӯштон мекунем, иншоалло. Боша, ака, симкарта метавонӣ фаҳмидӣ, ки маҳкама ё ҳуй? Не, наметавонам. Фақат метавонам симкартаи Билайн бошам, метавонам бинам, ки чанд сум хурдеса, абонентский платаш чанд сумай. Баъд ягон чи подключать шуда ё не. Нашоти қонуни тоҷикӣ рост боша, мегӯянд, хизмат накарда бошӣ, билет фурӯхта намешавад. Ана, нашод Тоҷикистон, ягон чи нашод Тоҷикистон. Салом, ва алайкум ассалом, соз бар раҳмат, Низом. Нашод Тоҷикистон, ман ҳеҷ гуфта наметавонам, барое ки мо Тоҷикистон мерем, 2-3 моҳ, 4 моҳ, 5 моҳ местем, мегардем, меем. Ягон намуд қонуни Тоҷикистона, мақсад аймон, дар интернет дроен, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаста, бидроен, бинен. Агар қонун ҳарчи бошад, фақат дар ҳамон Конститутсия алиш мешавад. Конститутсияи Тоҷикистона кушоен, интернета ҳаст, бибинен, қонуноша ҳамаш ҳастанд. Салом, ака, билет фақат Тоҷикистон аэро компания рус, компания Русия, Москва Кулоб рейс ҳамин ҳафта ҳаста? Ҳозир мебинам. Москва Кулоб ҳамин ҳафта ҳозир мебинам, барҷон. Ин ҳафта чи худаш, ҳозир душанбе, а Москва Куля, Москва Кулобҷон, ҳамин ҳафта, як рӯз пас ҳозир мебинем. Москва Кулоба ҳаста, 13 038 рубл. Кас да нархи билет дар кора, ҳой бига. Кас да дар кор неста, якта лайка биҷиқта, навора поделиться кна, 100% мешава. Мо миннатдорем. Кадоме да бо дар кора мепурса, бо беҳтарина, иншоалло, бо паҳн мекунам, бо зудтара. Чокади, азра? Чаки раҳмати. Билети бинен, ака, пагоҳ, пагоҳи дига соат шкати Москва Душанбе. Ҳозир че? Ҳозир Москва Душанбера бинем. Саломат бош. Москва Душанбе, пагоҳ, пагоҳи дига, нархш ҳозир мебинам. Муаллим, биё ку. Алайкум ассалом, алайкум ассалом. Саломат бош. Багаж ҳамон, как всегда. Салом алейкум, раҳматулло. Ина, биё, биё, азра, биё, ака, сар қадами камтари. Хайр, Худованд шуморам ҳоҷӣ гардонанд, насиби хонаи Худо гардонанд. Дуо мекунем, ки Худо бахшандаи меҳрубон фарзандои шуморо ҳоҷӣ гардонанд. Дуо мекунем, ки гузаштагони шуморо тариқи ҳама шоистаи ҷаннат гардонанд. Шумову моро Худованд барои рост ҳидоят кунад. 13 ҳазорай багаж, ҳамун 23 кило, 5 кило, соати 11-и шаб, 11:35. И барои сайрамо буда. Омин, омин, зинда бош, бародарҷон. Бародар, 4-уми феврал, 4-ум то 14-ум, душанбе, иншоалло, машоалло. Зинда бошем, бародаро. Бинависем, ки айкҷо ба куҷо дар кора. Ҳозир ман 14-ума намедонам, Екатеринбург бинам ё Москвара. Билет милет дар кор шуда, ака, гап зан, хона рафтанӣ боше. Шереметов Кургантюбе бинед, 1 январ. Барои ҳамун телефон дар телевизор нишон. Соли дига. Курган, 1 феврал рафтам. Ай телефон дар телевизор нишон. 1 январ нависта, представить. 1 феврал буд. Оз меём. Ана 1 март. Боз ҳами Шереметьево бинем, Қурған якум да неста, 1 январ да неста, якуми чи нам неста. Шереметьево Қурғантепа рейс нест. Шереметьево Қурғантепа. Москва Кӯлоб 1 март чанд сумай? Чие? Телефон. Хо. 1 март и просто да. Чӣ биёд ача шостакун. Худ шумо одам. 13 000 бародарҷон, 13 038 рубл. Бура компания додам. Ай Душанбе то Москваро 13 000. Домодедово Курган 1 март. Боз мебинам. Эй, бо кори набуд, то чӣ мешкан. Чикор кунам? Ҳамон давление меям, ора пишидан. Ҳозир Кургана бинем. Баъд дена чием ки ай телефон да телевизор тамошо шава. Да, ин намеша, айфон да меша, намеша. Ида переходник дар кора бу. Переходник ша иҷо меяхам ша ко. Код тавои ки бити ака соз кунам. 13 278 рубл. Қурған ки мепара? Москва Қурғантепа 1 марта. Ҳама ҳамун чиза гуфтаистам. Ҳамин чиза ки ҳамин гуфт, фаҳмидам. Чо када? Чӣ хел мешава? Чӣ чӣ хел мешава? Сим ҳаста ям тари шунур. Ки телефон да киноро монӣ, телевизор нишон тиём. Ҳаста я айфон да ё да бояд переходник бигирӣ. Переходник чӣ хеле? Хеле айфон мезанӣ да андроид. Короче, нестай, бугумтон хубтара. Як бор кам айфон ба ман нишон тӣ. Ҳозир. Не, инҷа бин, як қоғаз ин аст. Бисмиллоҳ. Дидӣ? О пара пушабин мебинӣ. Шер биги якум ойликара натан возврат дора. Бале, бале. Шереметьево Қурғантӯбе. Бинем барда ҳамин ҳафта ҳам ҳамун қай. 13 000 14 000 ровно мешавад. Шереметьево Қурғантепа 14 000. Ана агар бигирӣ, возврат дора, бале. Ойлика натиҳам, возврат мешавад. Ибо да сари ягон симга мезанем. Не? Якум чиз. А, Type C, о, кабел дора, ай кабел намон намеша. На, дига выделение там на выделение. Антарис приходи намеёри. Переходник не. Агар не инҷа мезанӣ, куда кун телефон мезанӣ, инҷа телевизор да, сими телевизор. Мезанӣ, ина тари дора. Телевизор дидӣ? Ин хеле ҷо дора, качи пиштиш да. О, дора. О, тари дора. Тамом кори мо чӣ? Чӣ хел заказ кунем номеротон? Ина бародар, номерои ма ина. 982 65 та 5 бигирен ки эфира мекишем. +7 982 65 та 5. Айта 100%. Скриншот кунем, бигирен 982 65 та 5. Эфира ба анҷом мерасам, бародаро, бо иншолло ки шава 1-3 соат пас бо эфира сар мекунем. Паноҳи омад ба Худо. Баъд бо чахчах мекунем иншолло.